бар асари ҳамлаи мусаллаҳона болои як автобуси мусофирбар дар шаҳри бандарии Карочи воқеъ дар ҷануби Покистон камаш 43 нафар кушта ва 24 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. мансабдорон ва шоҳидони ҳодиса мегӯянд силоҳбадастони савори 6 мототсикл ба тарафи автобусе ки мусалмонони шиа мазҳабро интиқол медод оташ кушоданд. Сарвазири Покистон Навоз Шариф ин ҳамларо кӯшиши риққатангези тавсеъи бесарусомонӣ дар Покистон номид. таҷҳизоти махсуси назорати марзӣ вориди фурудгоҳи Манаси шаҳри Бишкеки Қирғизистон шуд. Ин иқдом мутобиқ ба узвияти ин ҷумҳурӣ дар иттиҳоди иқтисодии Авросиё амалӣ мешавад. Русия барои назорати санитариву байторӣ дар постгоҳҳои марзии Қирғизистон муодили $200 миллион амрикоӣ тахсис додааст. ҳафтаи гузашта Қирғизистон ба иттиҳоди гумрукии Русия, Беларус, Қазоқистон ва Арманистон ҳамроҳ шуд. дар пойтахти Босния шаҳри Сараева дар ҳошияи як нишаст бахшида ба сармоягузорӣ дар минтақа мулоқоти сарвазирони Босния ва Сербия доир шуд. Сарвазири Серб Александр Вучич ва сарвазири Боснӣ Денис Звиздич ӯҳдадор шуданд ки ҳамкорӣ кунанд то сармоягузоронро ба ҳамкорӣ ташвиқ намуда равобити сиёсиву иқтисодиро таҳким бахшанд. дар анҷумани солонаи соҳибкорӣ дар Сараева ки бори шашум барпо шудааст, беш аз 900 раҳбари тиҷорӣ ва мансабдорони ҳукуматҳои кишварҳои саросари олам ширкат карданд. дар шаҳри Алматои Қазоқистон як ҷиҳози қироати матн барои афроди нобино муаррифӣ шудааст. ниёзмандон имкон доранд ки онро бо компютер пайваст кунанд. ин ҷиҳоз матнҳоро ба истилоҳ скан намуда сипас худаш онро мехонад. танҳо дар шаҳри Алмато 4000 ва дар саросари Қазоқистон камаш 20 000 шахси нобино расман сабт шудааст.